ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имзо навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав омода кардем ки пешкаштон мекунем. хонаҳо сар мешаванд аз 75 000 сомонӣ ки хонаҳои арзон тайёр. квартираҳо аз территорияи Душанбе, Хурҷанд, Бохтар, Турсунзода ва Ваҳдат ҳамин тарафҳо ҳаста бардорам ки ҳамаш баҳри шумо омода шудааст. видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан ҳам хел бошад, метавонед ки сурат маълумот ҳамаша дар номери ватсапи имои мо роӣ кунед. инамида мо дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 145 сомонӣ. дӯстони азиз, мо навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Исмоили Сомонӣ гуфтага аст. дӯстони азиз, ки маркази шаҳр дар мешавад. шаҳри Душанбе, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. маълумотои бештараша бо мегирен. обшим заминашон 2 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, ошхона, баня, кухни, ҳоҷатхона дорад. хона канализатсия дорад, гирди хона пол ниҳод маҳкам. ҳар як кадомшон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. термиз, кондитсионер, кухни гарнитур, стиральни машина дорад. кресла, диван, ихчош хай инаш бо маслиҳата, инаша нагуфтам ки метавонам, инаш чизи чораш бо маслиҳат. хоб хона ҷои беҳтарин мега, ҳама шароитош муҳайё аст. чӣ хеле ки дар соат деса нархи хона мегад 450 000 сомонӣ аст. бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои мегафоншо навистагӣ аст. ва кадом дӯстони бардорӣ ки хамхали хонаи заминӣ аз шаҳри Душанбе дар кор бошад, марамат дигар маълумоти пураша аз рақамҳошон гирен. шумо дам агар хамхали хонаҳои фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан ҳам хел дошта бошед, метавонед ки сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависта роӣ кунед. инам хел мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкоту нагузоред, то охираш тамошо кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар цирк гуфтага аст, рӯпарӯи Гулистон, болои ки ипараи магазин. дӯстони азиз, ки лаби роҳ дай шаҳри Душанбе, цирк. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад. 30 квадрати метр, обсвет ҳаст, ошхона, баня, кухни дорад. ремонти хона бардор на зури на безе, яъне ки ремонти средня барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. ҳама ҷош краскадагӣ, абои часпондагӣ аст. квартира не ки холия, чизи чораша курпача, ин хел чораша худтон меорем барои ки хона холӣ кардагӣ, пул дар кора фурӯш намудиян. нархи квартира мега 255 000 сомонӣ аст. бо арзон муомила мешавад. як хонага дуюм ошина 30 квадрати метр, наздашда ҳама чизҳои лозимӣ ҳаст. рақамҳои телефоншон мегафон аст. дӯстони азиз, кадоми шумо харидор бошад, ҷои нағз аст, метавонед аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гиред. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабоз гуфтага аст. замини ҳамвор, гирдаш маҳкам. барои хона кардан ҷои мувофиқа мега, гирдашда ҳама одамо зиндагӣ доранд. метавонед ки шумо мисол хона карда гирен. обшим 3 сотиқ замини холӣ маҳсулат дорад ки нархша мега 41 000 сомонӣ аст. арзон ҳам мешавад. обсвет дорад. ҳама одамо зиндагӣ доранд мега, ҳаминҷа як замини холӣ буда, кадам мега сум дар кор шуда фурӯш намудиян. се тарафи замин маҳкам аст. бардони азиз, 3 сотиқ замин ҳамаш қоидави 41 000 сомонӣ мегад, муомила мекунад. хай бо маълумотҳои пурра ва дақиқтараша аз рақамҳои поёнбидаи билайн метавонед занг зада гирем. хоб дӯстони азиз, агар бозам такрор шуд, шумо дам агар хамхали заминои фурӯшӣ, хонаҳои тайёр, ки ягон квартира, мошин, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан агар ҳамин хел дошта бошед, метавонед суратша гирифта қатъи маълумотҳои пурраш, номери телефон ҳамаша ва роӣ кунед дар ватсап имо мо инам хел видеои оянда дар рекламада мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни бозори Балх гуфтага аст. рӯдаки ҳам дохил мешавад ва бозори Балх гуфтага аст, наздики канечкаи маршруткаи 4781 ва яъни гарадок. дӯстони азиз, квартираи 4хонага аст ки дар якум ошина қарор дорад, 90 квадрати метр, яъне ки бо қатъиш мегад калидор, кухни, канализатсия, якум ошина. дар пеши дом мегад садик, мактаб, бозор ҳамаш наздик аст мегад соҳибшон, яъне ки намхали доми кирпичния, якум ошинада қарор дорад 4хонага. хоб срошна мегад мефурӯшад бо нархи 340 000 сомонӣ, бо муомила ҳам дорад, ё ки ба ягон хонаҳои заминӣ катам алиш мешавад аз территорияи ҳамин шаҳр.
алиш мешавад, дигаршам маслиҳат мекунем, мегӯяд чорхонагаи якум мошина наздики бозори Балх. Кадоми шумо агар харидор ки бошед, бо метавонед маълумотҳои дақиқтар ва аниқтарша аз рақамҳои поёнбурда гузорем. Дар канали мо обуна шавед, лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чӣ дорем падисаш кунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии панҷум аст дӯстони азиз. Инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансор гуфтагӣ астаи колхози Россия участкаи Деҳқонобод. Ами хел гуфта дӯстони азиз, Шоҳмансор колхози Россия яъне ки ҷамоати Деҳқонобод. Обши 3 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагӣ бардорон ки якта калидор ошхона кухнӣ дорад. Гирди хона полни худ маҳкам астае, рӯи ҳавлиш битон карда ки ремонти хонаҳо хай хуб астае, барои зиндагӣ мешавад. Маълумотҳои пурраша бо дақиқа мегирем. Хона мегӯяд тайёра барои зиндагӣ кардан. Нархи хона мегӯяд 250 000 сомонӣ астае. Боз муомилаам дорад, одамони харидори аниқ бошад, мегӯяд омада аз пеш бинанд, савдо мекунем. Территория Душанбе, Шоҳмансор, колхози Россия, яъне ки ҷамоати Деҳқонобод. Рақамҳо телефоншон тисел аст. Аз ҳамин рақамҳо дигар маълумот шумо метавонед гиред. Агар шумо ягон хонахар бошед, дӯстони азиз, дар комментария нависед ки чӣ хел хона ба шумо дар кор ё ки квартира замин мо албатта ки ёфтем, ҷудо карда пешкаш мекунем. Дар комментария пурра карда нависед кадом территория, чанд сотиқ, чӣ хел хона мо албатта ёфтем, албатта видео карда пешкаши шумо мекунем. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Инашам дар территорияи Шоҳмансор астае ки территорияи аэропорти Кӯҳна гуфтагӣ астае соҳибшон. Шоҳмансор стари аэропорт. Якхонага квартира астае ки духонагаш кадагиам бадони азиз дар якум ошина қарор дорад. 30 квадрати метрае ки обсведа астае, ошхона баня, кухнӣ. Дар пеши дом мегӯяд мактаб, садик, ҳамин хел чиз астае ва аэропорти пешина мегӯяд. ҳамин хел маълумот нависа дӯстони азиз, дигар маълумотҳои пурраша мегирем. Даруни квартира хай ремонт дорад, бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин астае. Пеши аз аэропорт мегӯяд соҳибшон. Нархи квартира 260 000 сомонӣ астае ки бозам муомила дорад. Рақамҳои тиселшон навистагӣ астае. Буданд дӯстоне ки аз тарафҳои ҳамин стари аэропорт, ҳамин хел аэропорти Кӯҳна, ҳамин хел квартираҳо дар комментария суроғ карда буданд. Ина ба шумо вариантҳои хуб астае, метавонед дигар маълумотоша гирен. Агар шумо дар онхали квартира хона бошад, мо дар роя кунем, мо фурӯхта метавонем, яъне ки рекламаш мекунем. Чӣ дар кора як 7-8 дона сурат дар кора, маълумотҳои пурраш, рақамҳои телефонтон ва нархи навои хона. Айна мехоҳед када дар WhatsApp имо роя кунем, мо намехоҳед рекламадаш мемонем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Каҷак гуфтагӣ аст соҳибшон. Шаҳри Ҳисор деҳаи Каҷак аз район мегӯяд то хонарам 5 километр роҳ аст, мегӯяд наздики остановка ва мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо наздикае. 6 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр аст дӯстони азиз, ки ошхона, баня, кухнӣ, дегдонхона дорад. Барои ҷои гов мол кардан мегӯяд ҷои беҳтарин, мегӯяд ҷои кушода астае ва дарахтои мевадиҳандаам дорад, обсвечам ҳастае. Даруни хонаҳо ремонт кардагӣ астае, ошхона, баня, кухнӣ ҳар як кадомшон отделин ҳастае. Ин хона мегӯяд ба квартира мегӯяд алиш мекунем. Ягон квартира бошад мегӯяд, агар мисол квартираш мо қимат бошад, болиш мегӯяд сум метем. Кадоми ин хонаро агар сум кати мехарад, нархи хона мегӯяд 218 000 сомонӣ астае, бо арзон мешавад. Шаҳри Ҳисор, маҳалла ёки деҳаи Каҷак гуфтагӣ астае соҳибшон. Агар хоҳед маълумотҳои зиёдтар фаҳмидан, аниқ кардан, рақамҳои мегафоншон навистагӣ астае, метавонед аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотҳои пурраша гирен. ҳама чиз ҳаста мега, ҳама ҷош хуб аста мега, ягон кам будан миёем, фақат ҳамин зиндагӣ мекунем. Барома дигар маълумотоша гирен, лайкотона ва илтимос ки гузорен ва навора падилсаш кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дар 8 микрорайон гуфтагӣ астае соҳибшон, лаби роҳда. Якхонага квартира астае ки дар 5 ошина қарор дорад, 46 квадрати метр. хоҳед духонага мекунем, обсвет ҳастае, ошхона, баня, кухнӣ дорад. ҷои хуб дар мегӯяд лаби роҳ дар мегӯяд, ремонт кардагӣ мегӯяд. Мисол вариантҳои алишам бошад, мегӯяд пешниҳод кунем. ҳамсояҳош мегӯяд одамҳои хуб аста, мегӯяд ҳама зиндагӣ доранд, ҷои осода ва ором. 8 микрорайони шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. Нархи квартира мегӯяд 200 000 сомонӣ астае, бозам муомилаам дорад, яъне арзон карда мешавад. рақамҳои телефоншон тиселае. аз ҳамин рақам метавонед ки бештар маълумотҳои пурраша аниқ карда гирен. 200 000 сомонӣ арзон мешавад.
دوستان عزیز اگر شما در محل بود تکرار شود کوارتیر زمین خونه که باشه برای رقم کردن خوین این هم خیلی صورت گرفته معلومات همش نوشته روی کنین ما در ویدیو آینده فروش میگذاریم. اگر شما خونه خراب باشه در کامنت نویسید که چه خیلی خونه به شما داره کنیم ما البته که یافتیم پیشکشتون میکنیم فقط شما دستگیریتون فراموش نکنین لایک را گذارین. خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است دوستان عزیز قرار دارد در نویه جرگاتول در دهه چارگل گفتگی است صاحب شون نویه جرگاتول دهه چارگل دیگر معلومات انیقش پرسیده میگیرین 15 سوتیق زمین است که 3 در خانه کردگی تیاره که خانه ها خیلی ریمونتی پراستو داره ریمونتش خیلی چه گم یعنی که هم خیلی دهوتی بردون است دهوتی چی است آبی نوشوکی میگه هست مثال برای 20 تونگا میگه دم خیلی جای او دوران دوستان عزیز دو در خانه ریمون کردگی سرنیه یک تاش نه 3 در خانه 15 سوتیق زمین گردش محکم است خیلی نمیخیل چه خیلی که در صورت دیدین برای جای گو مول کدام میگه جای خوب است خیلی قشلاق دهوت دوستان عزیز یعنی که جرگاتول دهه چارگل نرخ خونه میگه 75000 سومونی است با معامله هم دارد رقم تلفنش مگافونه بودم بردارین که از تریتوری همین جرگاتول همین خیلی خونه های ارزان سراغ کردن اینا با شما ارزان 75000 سومونی بتونید دیگه معلومات پورش گیرین. کوارتیر فروشی نوبتی است برادران عزیز قرار دارد در شهر بخته شهر قرغون‌تپه در شبچرا افتاده است نزدیک وокزال نزدیک سامونی و بازاری فراوان جای خوب است شبچرا خیلی کدامی که میدوند دو خانگاه کوارتیر است برادران در پنجم اوشینا قرار دارد 47 کوادرات متر ремонти хона мега стили аврупоӣ кардагӣ мега медонед зиндагӣ мега ягон камбудӣ надорад наздикии мактаб саддик мағоза бозор сомонӣ ҳамаш наздикай духонага панҷум ошона 47 квадрати метр об свет ошхона бания ҳамаш яъне таъмин абадун азиз ҳамаш қоида баста мега ҳар як кадомашон ремонт кардагӣ аст ошхона бания кухонӣ аст. خب نرخ کوارتیر میگه 260000 سومونی است با ارزان میشه دومی نوسترویکا دوم است 260000 سومونی ارزان هم میشه پنجم اوشونا رقم تلفن شما مگافون است بسیاری بعد گپ نمیزنیم برای که یختون نمیفورد مرامت خیلی وقت معلومات پولاش از امیر رقم انیق ده گیرین مرامت کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان عزیز قرار دارد در شهر تورسون زوده ریگا در سیوم میکرایون گفتگی است رو پروی کوخی نور شهر تورسون زوده سیوم میکرایون رو پروی کوخی نور دومی پانلنی دو خانگاه کوارتیر است که در دویم اوشونا قرار دارد هر دو همین کاملت اوبشین 40 کوادرات میگه نه که اوبش قطعی دیگه خریدار مالیدارمش قریب 85 کوادرات میگه خیلی انیق خدمت میگیرن دوستان عزیز یعنی که خونه ریمون کردگی است همش تیار لابی رو پروی کوخی نور خب سروش میگن میفروشیم سوم در کرای با نرخ 275000 سومونی برادران عزیز با معامله ارزان هم کرده میشود آدمانی خریداری کم کردن باشه میگه ارزان تر کرده میتیم شهر ریگر سه میکرایون رو پروی کوخی نور نمره تلفنشون است تیسل است از همین رقم میتونیم بیشتر معلومات پولش گیریم دستگیری کنین معلومات پول را از همین رقم و مرامت زنگ زده گیریم. کوارتیر فروشی نوبتی است برادران قرار دارد در شهر وحدت گفتگی است مرکزی شهر وحدت پیش پژارکا گفتگی است همون جایی خیلی کارخانه پژارکا بوده رو پروی هوای همین خیلی نویسیدن شهر وحدت مرکزی شهر رو پروی پژارکا سه خانگاه کوارتیر است برادران که در یکم اوشونا قرار دارد 70 کوادرات متر یعنی که دومی دو اوشونا میگه در یکمش قرار دارد آب سوید هست آشخانه بانیا کوخونی دارد ریمونتی پورا کردگی است که 70 کوادرات متر سه خانگاه کوارتیر یکم اوشونا همه شرایطش میگه مهیا است سروش میگه سوندر کرای کوارتیر را فروش دامودن نرخ کوارتیر میگه 280000 سومونی است دوستان عزیز با ارزان تر میشود بودن دوستان برادرانی که از شرایط وحدت نمیخیل کوارتیر سراغ کردن که سه خانگاه اینا با نرخ ارزان 280000 سومونی با ارزان تر میشود رقم تلفنشون مگافون است مرامت زنگ زده پورا معلومات خودتون گیرین اگر شما در ممخلی کوارتیرهای فروشی خانه زمین چیزی که برای فروختن باشد روی کنید رقم ها میگذاریم. خب این بود 12 خانه فروشی ما تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما.